рост кардани бинӣ шикаста, бартараф кардани ожангҳои рӯй, ҷудо кардани пӯстҳои часпида ва ҷарроҳиҳои олоти мардина аз аввалин амалиётҳои пластикӣ дар бемористони ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара будааст, ки таи 4 соли ахир анҷом шудаанд. маъмурияти донишгоҳи тиббии Хатлон мегӯяд 4 нафар устодони донишгоҳ бо роҳбарии ректор микроҷарроҳиҳоро анҷом медиҳад. дар 4 соли фаъолияти донишгоҳ онҳо 1123 ҷарроҳии пластикӣ анҷом додаанд. Порсол дар ҳамин шабу рӯз 161 ҷарроҳӣ буд дар 6 моҳаи соли 2019 ки аз ҷониби профессор гузаронида шуданд. имсол 100 адад, ин ба хотире ки давоми 4 моҳи охир ректори муҳтарам бо аъзои ситод ва дигар кормандони духтуро табибон дар корҳои ташхисӣ ва муолиҷавии беморхонаи марказӣ сару кор доранд. раҳбарияти донишгоҳ мегӯяд ҷарроҳиҳои пластикӣ дар бемористони ҷумҳуриявии ноҳияи Данғара ба таври ройгон гузаронда мешавад. дар 6 моҳи соли 2020 136 нафарро ҷарроҳии пластикӣ кардаанд. бинӣ каҷалашдагӣ, бинӣ шикастагӣ, ҷода гӯшти зиёдӣ будагӣ, аз он ҷумла контрактурро, аз он ҷумла мисол ожангҳои чашма мисол пластикӣ мекунанд ки мисол халтазадагиҳо. ройгон ба роҳ мондани амалиёти пластикӣ дар минтақаи Кӯлоб дар ҳолест, ки арзиши ин навъи ҷарроҳӣ дар хориҷи кишвар бештар аз $1000 аст. дар гузашта бештари сокинон ин амалиётҳоро дар берун аз кишвар анҷом медоданд. вобаста ба афзоиши таваҷҷӯҳи сокинон, донишгоҳи тиббии Хатлон 20 донишҷӯро дар ин самт омода карда истодааст. масъалаи ҷарроҳии пластикӣ дар баъзе кишварҳои минтақа боиси баҳсҳои мазҳабӣ шудааст. шӯрои уламои идораи маънавии мусулмонҳои Қирғизистон фатво содир намудааст, ки ба мусулмонҳо иҷозат намедиҳад, ки тавассути ҷарроҳӣ тарҳи чеҳраашонро дигар созанд. ҳамин ниҳод таъкид кардааст, ки шариат танҳо ҷарроҳиҳоеро иҷозат медиҳад, ки ба хотири ислоҳи нуқсҳои модарзодӣ бошанд.